ассалому алайкум подписчикони азиз. Шод ҳастам ки боз ҳам бо мо ҳастед ва видеои имрӯзаи моро тамошо карда истодаед. дӯстони азиз, дар имрӯза видео ман мехоҳам барои шумо паплинои туркӣ, шолкхои туркӣ ва гирбишинҳои туркиро нишон дода нархоша фаҳмонам. иҷада анамин намуд паплинои дизайнерски сангдоро 350 сомонӣ туркиян. гулои ҳамаш гулои нав тоза. мисол агар хоҳед марҳамат бинед. касоне ки хучон омада харидорӣ кардан мехоҳанд, май видеора аз Корвон тарафи Корвон сити таги нависо дуюм риад ба навор гирифтагӣ ҳастам. шумо метавонед анамун дарвозае ки нолавой ҳаст, пеш аз якум дарвоза аз ҳавай дарвоза ворид гашта дуюм риад биёед. анамин паплино дар инҷа фурӯхта мешава. ина бинед истеҳсоли Туркия. инора бе нигино шояд арзон боша, вале аз сабабе ки ҷа фақат нигиндоро буд, сангҳои дизайн буд, ман ҳаминора ба навор гирифта пешниҳод карда истодаам барои шумо. ина намудош боша гирбишини туркиян, сангҳои дизайнеркати 450 сомона як либосаш. ин агар хоҳед аз инош ҳаст, зибо арзонтаракошам ҳаст, ба навор мегирам. шумо то охира бинед ва мефаҳмед ки кадомуш чӣ нарх дора. бисёрам гулои хушрӯ. ана ин намудора бинед. ин намудо сангҳои дизайн, яъне танҳо дар гулҳояш санг кати оро додагиян. гулоша нархошон 350 сомон. ира агар дар ёд дошта бошед, видеои паплинои туркӣ ба навор гирифта будам, уҷада бе сангош буд. дар уҷа арзонтар будан, дар хотирам нест, вале арзонтарак будан бе сангош. бинед аз ҳама ранге ки бисёртар харидорӣ мекунанд кабучаи айни замон. баъд ана ин рангошам ҳаст. чӣ хеле ки ман фаҳмондам, метавонед аз бозор омада, касоне ки дар тоҷикистон ҳастед, аз бозор аз Корвон омада харидорӣ намоед. ана ин намудошам гирбишинан, аз анамин тигр сар карда то анамин паплини кабута ин тараф ҳамаш гирбишинан. озибо наздик нишон метам. 350 сомонияни гирбишинои ғафси туркӣ. ина бинед сангошон ҳамаш сангҳои дизайнер. ино бо кадомеш ки санги дождик доранд ва ё арзонтарай, мисол ё ин ки бе сангош арзонтарай. вале ҷое ки ҳозир ма ба навор гирифтаистам, танҳо анамин хел дизайнерски сангҳо кати оро дода шудагӣ буд. амин материалҳо ма ба навор гирифтам то ин ки шумо бинед, шояд ба касе писанд биёя. ана иш паплин ай дӯстони азиз, 330 сомон. паплини ғафси хушрӯ, ранги кабуд, санги дизайнер. аз тиёмнасини сар карда ин тарафаш 350 сомонаян то анамун сирха. ина гулоша бинед, гулои калон агар хоҳед. инош бошанд бо дигар хел паплинан. ина марҳамат бинед. ана ино аллакай 450 сомониян. аз ана фиолетови сар карда то сиёҳа. бинед паплино блеск доранд аз хучон. баъд ғафси хушрӯан. сангошам ҳамаш сангҳои дизайнер. як либосаш 450 сомон. дӯстони азиз, интизор шавед. ма боз паплинои арзон, боз материалҳои арзонам ба навор мегирам ва пешниҳоди шумо мегардонам. ана бинед бо анамихе 330 сомонаош ҳастай. чӣ хеле ки гуфтам, аз сабабе ки санги дизайнеран ино, барои ҳавай нархошон анамин хел камака қиматтаракай. чӣ хеле ки дар ҳар видео ма ба шумо огаҳ мекунам дӯстони азиз ки вақте ки бозор меоед, як бор нархҳоро муқоиса кунед. кадомеш ки куҷое ки шумо арзонтар ёфтед, аз уҷа харидорӣ намоед. ман мисол он чизеро ки худам ёфтам, ба навор гирифтам, ҳамин нархҳояй. шояд ки шумо баъзе ҷоҳо равед, шояд арзонтар ёвед. барои ҳавай саросима нашуда аввал чанд ҷора муқоиса кунед кадом нархе ки ба шумо писанд аст, мисол нархи дилхоҳтон агар пайдо кунед, баъдан метавонед харидорӣ намоед. ана ин намуд паплино 330 сомон. ино ҳам санги дизайнеран, ҳам сангҳои дождик. бинед дар як материал, мисол дар ҷойҳои анамин гулҳояш санги дизайн задагиян ва дар дигар боқимондаи матоҳо
санги дождик. ана ино паплинои билмандо аз 250 сомон сар мешавад то 280 сомона. ино беҳад паплини ғафси хушрӯ ва якумсор, вале дар анамин тобистонои тоҷикистон ба фикрам намеша, барое ки ино ғафсанд, ғафстараканд. иҷада бо ҳаст анамин намудош 250 сомонӣ. паплинои туркӣ бисёрам паплинои нағзанд. баъзее ё мисол 5 метрая, як либосаш 5 метр меброя, барошон бориканд, а баъзеош боша ҳамун 3 метраянд. ин нархе ки ман гуфта истодам ҳамин нархи як либосша ба назар дорум, яъне ки ӯ паплин 3 метрая ё ин ки 5 метра меоя, агар бараш борик боша ҳавая миқадар нарх дора. ин тарафша бинед, иношам ҳам хел паплинои беҳад хушрӯ 350 мисол дизайнерош, баъдана инош бо ҳаста кадомиш сангои дождик дора 270 250 ҳам хел нарх дора. касоне ки паплинои сафед мехоҳед, марҳамат бинед, ин қадар нусхаҳои туркии хушрӯ доранд сафедо. аз як ҷиҳат анамин мисол паплинои туркӣ ҳамиш нағзанд ки як донаи ҳамина вақте ки харидорӣ мекунӣ чизе намеша, ҳангоми шуштан ино на рангшон дига мешава ва на худшон мисол на сафед мешан, на тунук мешан ва на ягон дефекти дига меброранд. сифатҳои олӣ 100% пахта. ана ин намудош 270 сомон. ай дӯстони азиз, ино як либосаш 3 метр дай 3 метр мешава дар як одам, барошон 2 метрия. шахсоне ки мисол кампирона баъзан остинои кушод мекунанд ё ин ки куртои калон духтан мехоҳанд, аз анамин намудо харидорӣ кунанд, беҳад нағзай, зеро ки барошон 2 метрай. иҷада бо ҳаст нусхаҳои атлас дӯстони азиз аз паплинои туркӣ 250 сомон дора, 280 сомона дора. набинед, анаи сиёҳош гули порсолая, дигариш боша анаи оранҷевию, анаин дигарош боша гули ҳамин солаи атлас. ина инош боша дизайнер, рангҳои беҳад хушрӯ. ин аҳамиятият ҳам санги дизайнер задагиянд дар ин материал, ҳам дождик. 350 сомон як либосш будай ира. беҳад хушрӯ. чизи дигаре ки ман мехоҳам барои шумо нишон диҳам дӯстони азиз, анамин намуд вая ай королевский бархат, набинед якумсор. ин як либос будай, амина гуфтам ба навор гирифта пешниҳод кунед. нархи дӯстони азиз 1200 сомон нархи як либос.